ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Сауду ТЖ бародари қадрдон, ҳама каса созен. имрӯз 23 апрели 2026 сол навори хонаҳои арзон, заминои арзон, квартираи арзон ва мошинаки арзонак баҳри шумо дӯстон тамошо кунед. обши агар хато накунам як 10 эълон астае ки баҳри шумо ба самти шумо мерасонем. худо хоҳад маъқултон мешавам. замини арзонам дорем дӯстон. ҳамун замине ки шумо хоҳиш кардем ку ана ҳамун замина наканец мондем. бачо тамошо кунед. ман ватсапи худам мегузорам барои қабли реклама, чунки мардум ҳам ажда дорад ки Сауду ТВ, Сауду ТЖ кай хонаҳои фурӯшӣ мақсад эълон мекунад, мо тамошо мекунем, мехарем. ба ҳамин хотир бачаҳо азиз бетараф набошед. хонаҳоятонро роӣ кунед, суратоша, видеоша, адресоша иншоалло ки дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мешавад. ҳаракат мекунем ки ба зудӣ фурӯшем. дар ватсап муроҷиат бикунем. ҳатто омада аз пешам навор мекунем. навора дӯстон шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд соле ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Туркистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунад. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳоатона роӣ кунем бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара даромада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ аст ки ду комнатагаҳай, ду комнатаи фасон хушу замонавӣ дар этажи 4 масоҳати 45 метри квадратӣ, коридори калон хушрӯ, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. бачакое ки ай Душанбе квартира кофтесен марамат 590 000 сомон бо ремонти замонавӣ. рақамҳои дастӣ мегузорем, занг занед. адрес Калсавои Мардон, ноҳияи Фирдавсӣ. панелни дӯстон дом, техпаспорт дора, ремонт замонавӣ, комната дута 45 квадрат, этажи 4 этажный дом. хуб, лифтам дӯстон дора. марҳамат, серьёзни харидоротон аз номи Сауду ТЖ занг занед. варианти созай дӯстон, варианти соз, баня, ҳоҷатхона якҷоя, кухня отдельный, ду хонаи хушроҳакак, 590 000 сомон дар этажи 4 занг занед. дӯстон, ҳамин мошинчаи дима тамошо кунед. хушроҳак. салому алайкум бачаҳои азиз. Honda Serve соли 97 хати. нигоҳ кунед бачаҳо. абзораш мекунем, бинед маъқул боша, баъд занг занед. краска тоза, якум плюс. нигоҳ кунед бачакҳои Instagram, TikTok ҷонтон агардем навора либоҷи роӣ кунед. Honda хаводор роӣ кунед. ина дӯстон 84 44 номераш падарка. балоно нав, ҳаму 80% болода мақсад. солиш 97. бензин, газ, гази еврочор, 4ВД, яксола ҳуҷҷатҳои нав дӯстон. бензин, газ, гази еврочор, запаска. ина дӯстони азиз нигоҳ кунед. ина маълумот бачаҳои азиз. абсивкоҳо 97 сол дӯстон. хаяка солиш амғили мо ҳая. нигоҳ кунед. ина дӯстон ҳолат мотораш ду мошинча хай гаштагӣ хеле бабака коробка механика.
اینا دوستان موتورش аккумуляторш навай кунад пачка задена масло алиш кага ҳамаш наваш кага دوستان тамоми наворотҳо кор мекунад ҳама стимулш нигоҳ кунед ҷа чӣ дора ина багаж бошта хай ягон чӣ мемонед масъалаи нархш бачако 55000 сомон чӣ хеле нарх 55000 муомила дора ягон Toyota Camry 3 боша агар алиш мекунан болои ягон сум мета агар ки ягон татон мисол ҳами хели вариантҳо қати буфурӯшен мошинтона дӯстон хелда нархи мошин 55000 муомилаи суд дора бачако хулоса дӯстон ина лозим боша бигиренш рақамош рӯи экрани шумо бомагай аз думи канали Saudo TV занг занед دوستان عزیز میگذاریم با سیومین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی هستی که یک حجره کوارتیره در اتاج سیوم مساحت 38 کوادرات متر 250,000 سومون دوستان به نهایت واریانت سازایی 38 کوادرات تبریز ده شهر وحدت 250,000 سومونی اینا مسئله بانیه دوستان خشروها کردگی یک خانه فسون زمانوی کردگی تبریز ده شهر وحدت در اتاج سیوم قرار دارد دوستان عزیز که به نهایت واریانت ساز کم ترکک ارزان میشود دالشی معلومات اگر خواهین ویدیو نوور صورتهای ایلوگی ادرسهای پره رقمهای 84 دوستان زنگوات کنین پرسون شنختون سعودو تجه همی چی ادرسی که قبول میکنه همون قشن میرسونه استنیشه خطون مسیح کنین اویدی نرخ نوو اویدی حجتو اویدی خرید فروش همشه پرسین و دوستان میگذاریم با چهارمین کوارتیرای فروشی 210,000 سومون دوستان کوارتیرای فروشی 210,000 سومونی دویم میکرورایون پیشی مکتبی 101 شهری تورسونزاده یک خانگاه 53 کوادرات متر میگه در اتاج دهم قرار داره 210 تا رقمای 64 و 47 آخری رقمای صاحب خانه میتونن دالش معلومات بگیرین پیرگرود که با گاز بلوک دومی زمانوی بهترین واریانت اتاج دهم 53 کوادرات 210 تا در محله دوم پیش مکتبی 101 دالشش زنگ زنه بچه عزیز چیزی که در کارتون کامنتار یکنین ای که جو خونه زمین کوارتیر در کاره در تگی کامنت یامی ویدیو نویسونده مونین کدومی دوره روی میکنه بعد ما رکلام میکنیم پیشنهادی خرید رو میکنیم بچه عزیز و دوستان میگذاریم با پنجمین زمینی فروشی یک تا زمین هستی بچه امیره که در کانال ساودو تیوی هم نوار کرده بودیم اکا میگه که ما وجنی بعدم ده با هم خودی دوستان عزیز نگاه کنین شهر تورسونزاده ریگر شرکت در قرار دارد دهی ربود 12 سوتیق زمین 45,000 سومون نرخ دو رقم دستی واتساپ روی اکران شما حجت سرتیفیکات قرار دارد دوستان عزیز مکتب مسجد نزدیک همسایه‌ها سایسدو کم زندگی دارن مغازین اونم نزدیکای دوری نیستای سوید هستای اوستای خوبیش در چیه دوستان همی برای خانه ساختن میگه ما بیتونای خانه ها را ریختیم تیار کردیم خیلی زندگی ای سوم در کاره سوداش میکنیم میگه 45 تا 12 سوتیق زمینی هموار دوستان مرمت زمینی نزدی حولگی ای دوستان عزیز دوستان عزیز میگذاریم با ششمین کوارتیرای فروشی 579,000 سومون کوارتیرای فروشی دو کمناتگاه 52 کوادرات در اتاج دوم
шаҳри Душанбеда қарор дорад. 52 метри квадратӣ бо ремонти замонавӣ хушроак. 579,000. Душанбе Зарафшон Зарнисор территорияш азиз қарор дорад. чихеле ки хитон дидесен ду хонара фасон кардан то ҳадди имкон айдасшон чанд қомат ремонт кардан тайёр кардан барои зиндагӣ кардан тайёр айдусон. аз талаб маълумотоша рақамҳои 37 занг мезанен мегирен видео навор дар кораи ягон саволои иловагӣ нашоти хариди фурӯшу ҳуҷҷат дигаш занг занен бачаҳо хитон пурсон шен. دوستои азиз мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи шашум масоат 38 метри квадратӣ дар Душанбе дар Султони Кабир территорияш қарор дорад. азиз 489,000 сомон 38 метри квадратӣ. Территорияи Султони Кабир дӯстон худтон медонед ки нарх наво чӣ хеле хеле қимат дӯстон. 489 та бо иншоалло муомила дора. Кадометон дар интереси дар кортона ин рақамҳои 32 да метонем муроҷиат бикунем бача азиз. Навора далчи хитон бинем. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар доми Военный мега дар ноҳияи Рӯдакӣ 44 метри квадратӣ дар этажи шашум якхонага 220 та нархаш. Эна варианти зур дӯстон. Перегородка кардагӣ, хуб тирезаҳо часпондагӣ баъзеш 220 та нархаш муомилаи соз қадди дӯстон азиз. этажи шашум 44 метри квадратӣ. рақамҳои ахири 16 да далши дӯстон маълумотоша занг зан мегирен. срочно фурӯхта мешавад. насиб карда боша мега 1-2 моҳ пас иҷозати ремонт ҳам мешавад. худо хоҳад баъд агар ки касе мехара ремонтша мекуна. 220 та муомилаи соз дорад дӯстон, марҳамат занг занед. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом дӯстон дар этажи панҷум мо 41 метри квадратӣ дорем ки ин дом дар куҷо ҳай? Дар Душанбе дар ноҳияи Сино қарор дорад. дар 33 микрорайон. шикатур кардагӣ, стяжка пол кардагӣ, монтаж кардагӣ дӯстон азиз. 519,000 сомон дар 33 қарор дорад. 33 ку пушти 33 мешавад. рай 28, ин тараф фабрикаи Ширин, бозори Фаровон, ин тараф гаи ис хулоса дӯстон азиз 519,000 сомон 41 квадрат метр. кадометон дар интересия зангза пирсоншен аз сари маълумотоша бача азиз. масъалаи лайкота бинем, лайкотона монен. ами касе ки мара тамошо кеса хушо ба ҳолтон дӯстон, акаҷоно додоҷоно. наворо фақат лайк талабай. дастгирии шумо нисбати Саудо ТВ, Саудо ТЖ як лайкай тамом. дига ҳеҷ дар кор нест бачако азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, варианта бинен 43 квадрат, ду комната, этажи дуюм, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 260,000 сомон нархаш. райони Фирдавсӣ, поёни корвон, назди мошинбозор, каличас ва комната, ду комната, масоати 43 квадрат, этажи ду этажа, дар дуюм этажа, документ я паспорт. дӯстон азиз, марҳамат 260 та аз талаб маълумотша зангза бигирен.
و دوستان میگذاریم با 11مین کوارتیر فروشی. 409,000 سومون کوارتیر دوستان. دو комната کوارتیر در اتاج دوم 38 کвадрат متر در دوشنبه در ناحیه سینا 409,000 سومانی. چی طوری که میبینین دو خونه تیریزه داره دوستان عزیز. دو خونه تیریزه داره. دوشنبه ناحیه سینا ремонтош аз ҷумла абой пул яъне ки леноним калидори калон достон азиз дарои фасон замонави люстро масъалаи ина бания аддени ҳоҷатхона аддени. дӯстон азиз навори мо ҷанбасид чизе буд ҳамаша навортон кардем. чизе ки барои эълон дорен дар ватсап рӯй кунен ё ки омада ай пеш навор мекунем. наворда лайк кунен дар канали мо ҳозир подписатсия кунен.